Салом алейкум дӯстони азиз ва дар Инстаграм я ду видеоро дидум бовар кунед бародаро ҳамин духтаро ҳамата дахл дорад, қариб ҳамата. Мақсад чӣ бугум, духтарое ки муъмину мусулмонанд, духтаро дар дахл надорад ва ҳамаи ҳамин духтаро мусулмон таваллуд шудагиянд, не ки кори наъузубилла кофира мекунанд ва намедонам ин чӣ мақсад дорад. Бародаро ина видеоро тамошо кунед. Сатр дар саруш овозӣ кардааст. ё мусулмонора пас задестиянд, ё ки ислома пас задестиянд ва ма ҳамин чиза умуман ма нафаҳмидум да барои чӣ ҳамин кора ҳамин духтаро кардаастиянд ва сурудои тоҷикиро мемонанд ба сатр. Ба сатр намон хоҳари азиз, ҳамун мақсад худат чӣ хеле ҳасти ҳамун чиза бумон, ё ки умуман видео накун ҳамин духтара чӣ мақсад ҳам хеле видео кунишон ва дар инҷа ду духтари дигар бо дар дасташ тату плюс сатр ҳам хеле духтаро. На бия бор дигар видеоро навора тамошо кунед. ҳамин духтаро овруи ислома, овруи духтарои пока ва овруи ҷамъиятам мерезонанд. Дар дасташ тату сатр кардагӣ видеои исломӣ кардааст. Ман нафаҳмидум бародаро ва дӯстони азиз, ҳам хеле одаморо бо тамошо мекунанд, лайк мемонанд, дар комментаришон менависанд ты духтари зур, ты красавица, ты молодец. Бародаро ку номуси тоҷикӣ, ку номуси исломитон накунед, хеле бигирен жалб роӣ кунедшона дигар ҳамин оқипадаро дигар видео накунанд. Илтимос хоҳарои азиз, накунед ҳамин корора. Ва боқимонда ман мехоҳам ки фикрҳои шуморо бифаҳмам, дар комментаре бинависед фикротона ки оё ҳамин гапи ман дурустае ё ки не. Ва то видеои оянда дӯстони азиз, видео дар лайк ва поделиса кунед ҳам хеле духтарода.